Худовандони неъмат метавонанд, ки дарвешони бетоқат биронанд, валекин даври гетиро вафо нест. Ҳамон беҳтар, ки қадри худ бидонад. Биафкан хайма то маҳмил биронанд, ки ҳамроҳони ин олам равонанд. Зану фарзанду хешу ёру пайванд, бародархондагони корвонанд. На аввал хок буданд одамизод, ба охир чун биандешӣ ҳамонанд. Пас он беҳтар, ки аввал бо охири хеш биандешанду қадри ҳам бидонанд. Замин чандон бихӯрд аз халқу чанде ҳанӯз аз кибр сар бар осмонанд. Яке бар турбате фарёд мехонд, ки инон подшоҳони ҷаҳонанд. Бигуфтам: тахтае баркан зи гӯре, бубин то подшаҳ ё посбонанд. Бигуфто: тахта баркандан чӣ ҳоҷат, чу медонам, ки мушти устухонам. Насиҳат доруи талх асту бояд, ки бо ҷуллоб дар ҳалқат чаконам. Чунон сақму ниёи шаккаролуд зи дорухонаи Саъдӣ ситонам.